дар натиҷаи борони зиёд зери кӯпруке ки ба самти фурудгоҳ аэропорт меравад оби зиёд ҷамъ шудааст ки дар натиҷа чанд мошин дар даруни об мондаанд ва кормандони ҳолатҳои фавқулода ба кашидани оби ҷамъшуда пардохтанд ва ба фикрам соатҳои хеле зиёд лозим аст ки ин обро кашида роҳро кушояд. умедворем ки роҳ тезтар мекушояд.